салом алейкум. Хуш омадем братва дар канал Муҳаммад Шариповм бо шумо ва имрӯз видеои информатсионӣ мешавад дар бораи омадан ба ҳамин ҷое ки ман қарор дорам, яъне ки ба Англия. Бале, бисёри бародарон мегӯянд ки ҳо дар ин бора аллакай ҳама маълумотро гуфтагӣ, ҳама чиро медонем. Манам ҳамахел фикр мекардам, лекин дар Instagram бо менависанд инаш ихел, унаш ихел, инаш ихел, унаш ихел саволое ки аз ҳамада бештар навистагиян, ман списка кардагиам. ҳозир дар ҳамиҷа ҳозир дар ҳамиҷа ҳамаша ҷавоб мегардонем. штоби ки агар ки бо мара пурсиданд, ман прямо ҳамаи видеоро роӣ кунам. бугум ина бародар бо подробно карда гуфтам. хатия ман подробно дар ҳамаи видеом гуфтам. Ну хеле ҳаракат мекунем бо такрор бигем. касе ки инстаграм мара надора бародаро, ҳамаи вопросо дар инстаграм омадагиай. инстаграм ма дар болои экранатон нозӣ ҳастай. ссилкаш дар якум комментария закрепичтагиай ва ҳамчунин дар ӯ комментария бо ссилкае ҳастай ки шумо дар бурди ҷангувару бозингаро метавонед пул кор кунед ва фаромӯш накунед истифода бурдани промокодро, то ки вақти полин регистратсия карданатон дар якум депозитон бонус ба даст биёред мувофиқи пули мондагитон. мисол баланста агар 5000 рубл пур кардӣ барои бозӣ кардан, 5 та дига бонус меша 10 тара мемонӣ бозӣ мекунӣ. агар ки хуб фаҳми варзиша меша 100 та. суми омадан ба Англия уже шахтон фаҳмиден. барои шахсоне ки дар варзиш завқ доранд ва мефаҳманд аналитика гузаронда ки кадом даставу кадом бозингар чӣ хел мезанад. ну хатия дар мисоли Ҳабиб Нурмагомедов бугӯӣ, ба фикрам ки ҳама бридагиае, барое ки ҳама медонист ки Ҳабиб мезана ва зад. Так, мегзарем дар вапроса барои Англия. Ака ягон номерое бутае ки боварӣ боша бефанду фуреб. номерои Райс Виза. беохӣ ма гуфтаистам ина. номерои Райс Виза. номеро дар бораи экранае Telegram доранд. метавонем банависен бе ягон проблема, бе ягон мушкилӣ мувофиқи договор кор мекунанд ва мувофиқи договор ма ҷавоб мегардонам. ма мувофиқи договор ма ҷавоб метам. еси чо. Так, ин саволро гуфтем, далши мерем. Ай Россия рафта мешава, ҳуҷҷатҳоро ай куҷо гирем? Ай Россия рафта мешава. бародаро, фарқ надора ки шумо дар куҷо қарор доред. пасути саволи Ай Россия мешава хатоа. яъне барои чӣ? барое ки шумо на Ай Россия мерен, шумо на Ай Тоҷикистон мерен, шумо на Ай Индонезия мерен, на ягон ҷо. шумо мерен. мисол вақте ки шумо рафтанӣ мешавед, шумо мерен. без разница аз куҷо мерен. окей? допустим, ту дар Ҳиндустони, ту Америка рафтанӣ, то есть ки Англия омаданӣ, ту билета мезанӣ. короче, бародаро, ман ихе фаҳмам шуморо. саволе ки ай калом кай фалон ҷо рафтам, ин хеле савол хатоа, савол худаш хатоа. фаҳмидӣ? мисол ман дар Данғараем, бояд душанбе биём. ай Данғара душанбе омада мешава, ҳов мешава. амма дар Кӯло бошум чӣ? хай раҳ охи. агар ки ман дар Қирғонтепа бошум, звук кунем. диде на азоби мо чӣ хеле блинг. агар ки ман дар Қирғонтепа бошум чӣ? конечно. дар Ленинобод бошум чӣ? конечно. агар дар Россия бошум чӣ? Россия душанбе рафта мешава, ҳов мешава. охи билет бигир бира. агар ки дар Америка бошум чӣ? мешава душанбе рафта? ай Америка мешава, конечно. яъне ки вопрос худаш хатоае ки Ай Россия мешава Англия рафта. ҳамин вопрос, бародаро, хатоае. какой смысл савол додан ки Ай Россия мешава рафта? яъне ки вақте ки ту Англия омаданӣ мешавад, прямой рейс ки агар Ай Россия ба Лондон набоша, ту дига ҷо қатъи билетитро мегиранд, пересадка ба дига ҷо. ту мезанӣ меои аввал Тоҷикистон, Ай Тоҷикистон мепарӣ мерай. мезанӣ мерай Турсия, Ай Турсия мепарӣ мерай. мезанӣ мерай Узбекистон, Ай Узбекистон мепарӣ мерай. ман Ай Узбекистон омадагиам. ман дар Узбекистон зиндагӣ намекунам. мада вообще не важно, не интересно буд ки ман пурсидам ки ай куҷо мешава. вақте ки ман визама гирифтам, дар омадам билет дидам. вақте ки дар сайти онлайн билета харидам, дидам, значит ман бояд ай Узбекистон билет бигирам, парам биём. всё. рафтам ба мошини Узбекистон, ай Узбекистон, Турсия, ай Турсия, Лондон. далши ҳуҷҷатҳоро ай куҷо гирем, ба чӣ забон боша? ишама гап задагем. ҳуҷҷатҳо бояд ба забони русӣ боша. ай куҷо мегирӣ, без разница ход ай қабристон, фарқ надора. мақсад ту бояд ҳуҷҷат бигирӣ, справкаи ни судимаст, яъне ки справка барои чи? яъне ки тура шаҳодат мета ки ту суд шидагӣ нестӣ. ай куҷо мегирӣ, без разница ход худат печатка. ҳуҷҷат дар корае ки справкаи, короче, худ печатка. рози гап мара буквал намефаҳмен. фарқ надора ай куҷо мегирӣ. хоҳӣ нагӣ. мисол ман нагирифтам. ман вақте ки Англия омадан шудам, ман справкаи нисудимаст нагирифтам. барои он хотире ки ман доштам чанд сол пеш. ман дар кор буд, доштам. сурати ҳамун дар кинҷи телефони ман мондагӣ. вақте ки ман заявка подават кардам, ҳамун сурата ман ёфтам. ай перепискам бо добавит кардам. муҳим нест ай куҷо мегирӣ. ба забони русӣ бояд боша. савол додагиянд ки чӣ хел справкаро ба забони русӣ ай Тоҷикистон бигирем. дар Тоҷикистон ку ба забони тоҷикӣ метаҳанд ку? не.
дина я одама ма худам рой кардам рафта гайди шанбе ба забони русӣ ҳар ду справкаро гирифт ҳам справкаи нисудимаста ҳам справкаи медицинскира вақте ки рафтин справкаро гирифтани мегӯян ки манда ба забони русӣ дар кора худ ба забони қазоқӣ бигӯем фарқ надора ҳамон хеле мегиран метантон ин масъалаша ҳал кардем мисол ягон деҳот бошен ягон вайда бошен о конечно ки мумкин ягон вай кунанд ҳамин ман намефаҳмам вақте ки беман рад бой бутам ман видео кардаистам беззвукам кардам вз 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 куҷо мадиста будами сообщении короче ай бихидмай ҳоз дар инстаграм видео партом ра лайк мондис беззвукам кардам всё равно сара вайрон мекунам вз вз кардам короче извините брато чира гуфтаиста будем сарам гичит короче фаҳмидем шумо дальше мерем вопроса чӣ ҳуҷҷат дар корай ҳуҷҷат справкаи инами саволоро медонед дар куҷо додагиян дар видеое ки ма гуфтагием ки чӣ ҳуҷҷат дар корай дар ҳамон ҳам хеле савол додагиян ки чӣ ҳуҷҷат дар корай это взрив мозга но ма ҷавоб мегардонам чӣ ҳуҷҷат дар корай паспорти хориҷӣ паспорти дохилӣ справкаи нисудимаст медицинский справка медицинский справка яъне ки справка ҳастае ки шуморо тандуруст будаантона нишон метаҳад справка нисудимаст справка ҳастае ки тра нишон метаҳад ки ту сучидагӣ нестӣ паспорти внутренӣ ҳуҷҷатномае ҳастае ки ту дар дури кишварат мегардӣ паспорти хориҷӣ яъне загранпаспорте ҳастае ки тура ба хориҷа рафтанда имконият метаҳад ай куҷо мегирӣ без разница ай куҷое ки метавонӣ гирифта справкаи медицинскира фарқ нест ки ту шаҳрванди тоҷикистонӣ ту дар россия бошӣ биёи имени тоҷикистон бигирӣ тура куҷое ки ҳамон справкара метаҳад шаҳодат метаҳад ки ту созӣ барои ҳамин напурсем ки ман медицинский справкара дар россиям ай россия бигирам мешавад конечно мешавад худ дар ҷарамалтоқ бигӣ яъне ки справка шаҳодат метаҳад ки ту созӣ ту касал нестӣ всё какая разница ту ай куҷо мегирӣ биги главни тамом чанд сум дар кора чӣ хел пур кунем барои пур кардан номро раис виза дигар ҷое ки бояд пур кунӣ дигар ҷое ки чӣ мекунӣ агар ту дошта бошӣ агар ки ту худат бидонӣ марҳамат пур кун нома дигар ҷойро ки қатъӣ дигар ҷо камкорӣ надорум ман совет наметам барои чӣ хотир барое ки любой малейчи проблемада ба дар ман менависен ва агар ман бигӯям ки кори шахсӣ тая ту чӣ ба дар ман менависӣ ту мара мегӯӣ ки дар фалон видеот скриншот мекунӣ ма дарои мекунӣ инаҳа тавсия дода будӣ барои ҳам хотир ширкат фирма ё ин ки ягон чизе ки ман қатъиён ҳамкорӣ намекунам ман тавсия наметам раис виза ин ширкате ки ҳастае ки ман кор мекунам марҳамат ида ман мувофиқи договор 100% ҷавоб мегардонам так бо чӣ савол буд чанд сум расход мешавад чанд сум расход мешавад сум бародаро мувофиқи бин ба намедонам дар вақти ҳами гап заним ин аҳози хаб будан ҳами телеграм қавр бало ассалому алайкум ака муҳаммад алайкум салом чӣ хел брем виза барои англия ҳозир ман гуфтаистам братанам видео ихтиёли биромад монтаж мекунам ба мемонам алайкум салом брат ма ҳозир видео кардаистам как раз дар бораи ҳами тема гап задаистам баъди ин ки аз савол дар худат ай куҷо фаҳмидӣ ки ин савола метавонӣ дар мабуди ки мақсад чӣ хел брем англия гуфта ай куҷо медонӣ ки ман дар ин савол ҷавоб дорам ҳозир медонӣ бардора ҳами чӣ мегам мегӯяд ки дар видео дидам гуфтӣ вот чӣ сари мара взрив метад чӣ мара девона кардагия ки бинем хеле ҳозир мегӯяд ки дар видео дидам ҳамҷо гуфта будӣ барои англия рафтан агар не дар видеом ки дида бошӣ значит ки ман дар ҳамон видео гуфтам чӣ хел брай бояд англия логично пас чӣ ба бо мара сарака мепурсӣ ман намедонам ман ҷавоб дар ин савол намеёбам так худованд сабр бута так чӣ савол буд бо всё основное саволо дигар саволо ҳам ҳастае мақсад монанди даҳамия ака мо подписчикои хитем чанд қаш шуд гап нест брат саломат бошӣ барои подписчик будан ҳамаи видеоҳоро тамошо мекунам ака гап нест брата но нашоти то што мегӯӣ чӣ хел брем англия ирам ба чӣ хулоса омадӣ кадом видеоро дидӣ ки мефаҳмидӣ ки ман мақсад вай мекунам барои англия омадан метавонам ягон чӣ бигӯм худда ҳозир то охира гап мезанем бародаро дар телеграм нависондастиян ҳозир ҳамин бародар мара конкретни ҷавоб метаҳад ки ман дидам як видеота гуфта будӣ ки дар бораи англия рафтан ну то есть логикара бо шумо бинем ки раз ки видеои мара да боша барои англия омадан гуфтагӣ бошум дар ҳамон ҷо гуфтагием чӣ хел омадан дар кора но бо мепурсанд то есть ки чӣ хел фаҳмонам ман ака ман намедонам фаҳмидан ман қинай мумкин ман девона бошум не ки нигоҳ кунем мисол ина ман мегӯм дар як видео ина барои фаҳмидан ҳозир дар ҳамин видео дидам ман ҳамаи саволо дар ҳамин видео гуфтам дар ҳамин видео ман дар менависам ки чӣ хел брем англия ина бинен ҳозир дар ҳамин видеое ки ҳозир ман гуфтаистам дар ҳамин видео менависам ки чӣ хел брем кори блогерӣ хеле осон нест бародаро сабри хеле ҳам сахт дар кор не хеле гуфтам ҷавоб надай
уже хит кади бародар ки ман барои чӣ хе гуфтистам ша хаб кад не навистист ҳами охирон видео дар бораи ӯ доктор буд ку ҳамуҷа ана ҳамуҷа радноҷон мада гуфтагим чӣ хе биёи Англия ҳамуҷа гуфтагим ку не ё ки нагуфтам кози бои хе мекунем надидин ман ҳози ҳами гапа гуфтам ҳами гап мақсад азоби ма да ҳамияй гуфта буди яка вот бинго маладес ина оз бо мая бор дига нишон тиём ина просто гуфти загранпаспорт тоҷикӣ справкаи духтур тамом ака оз як бор дига видеоро мемонам айсарака гӯш кунам чӣ хе виза бигирем биёи хе мегем шахая номерое ки ман дар ҳамон видео мондум брат нашоди ҳамон номеро чӣ гуфтам мақсад нагуфтам ҳамон номеро барои чи пешаи видеоро сар кардан мехостум бо як саволи дигарам кӯтоҳак бугум дар бораи омадан ба Англияй кӯтоҳ мефаҳмонам касе ки бо нафаҳмида бошад барои омадан дар Англия ай ҳуҷҷатҳо чӣ ҳуҷҷатҳо дар кора паспорти дохилӣ паспорти загранпаспорт справкаи нисудимаст ба забони русӣ медицинский справка ҳамин чорта ҳуҷҷата тайёр мекунен аз куҷо мегирен ҳуҷҷатҳоро фарқ надорад куҷо главне ки ба даст овардан дар кора ҳуҷҷатҳоро тамом яъне ки ай тоҷикистон ай куҷош гуфтанем дар назар дорам ай любой ҷо ай то худ ай душанбе мегирӣ худ ай ваҳдат мегирӣ мисол безар аз ин сай ҳуҷҷатҳоро ба даст оварда бутонӣ марҳамат бигишон ва номеро барои он хотире ки шумо кортона буд кунен кортона пеш барен дар болои экран аст ҳамчунин дар якум комментарие ки дар оҷа ссилка барои ина пожалуйста гуфтам ку ина дар видео нагуфтагим ку брат дар видео ки барои виза гирифтан барои кортона пеш бурдан номеро дар болои экран саломат бошӣ брат худо умрта дароз куна садсола куната ва мора сабр бута бародаро ҳама да уда чӣ ҳама да бурдборӣ ҳама да барор хайр то видеоҳои оянда нашид хандида